ассалому алейкум тамошобини азиз, апа ухарои меҳрибон. имрӯз дар навори мо ош тайёр кунӣ мешавад. духтаро ош тайёр мекунам. оши тоҷикӣ гӯшт гирифтам. духтаро сабзи пиёз пуст кардам, чеснокам меандозам. озимо дар дари дег мон. духтаро рӯған меандозем. духтаро мо дар ошмон як пиёла ямихели чойхӯрӣ равған андохтем. баъд пиёза меандозем, баъд гӯшту баъд сабзӣ. дар навор ҳамаша тамошобинон нишон дода мегзарам. духтаракои нозанини ман, чӣ хеле ки шумо дидесте сабзиёро хеле хушрӯ карда реза карда гирифтам, калон карда. ман хеле калон карда реза кардана нағз мебинам духтаро, барое ки хел мекунем ки майда боша, сабзи дар дари ош гум мешава мегӯ. ба ҳамин хотир калонтарак реза мекунам. баъд вай сабзи серошӣ ба маза мебиёд аз назари ман. боку намедонам духтаро. хеле сабзиёро хушрӯ карда реза карда гирифтам. барои вай ош пиёзам реза кардам духтаро. равғани мо ҷӯшидестай. равған ки ҷӯшид, аввал пиёз меандозам, баъд гӯшт, баъд сабзи, ҳамаша сирқ мекунам. дар навор нишон додагим тамошобини азиз. баъд апа ухарои меҳрубон, касоне ки дар хона нишастаанд, мехоҳед ки забони русиро боомӯзен, марҳамат кунед ба рақамҳои рӯи экран додагӣ муроҷиат кунед. Иродахон ба шумо дар муддати кӯтоҳ ба забони русӣ ёд метиҳад. забони русия ёд метиҳад духтаро. отзыв ҳам дора. 1 сол зиёд чӣ дарс метиҳад апа ухарои мора. чандин касҳо забони русия ёд гирифта аллакай ба ҷои кор биромаданд, кӯдакҳошонро озод мактаб мебаранд, меоранд. тамошобини азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, дар ҳамин вақту замон, дар ҳамин ваё лаҳзаҳо забони русия донистан шарт ва ҳатмӣ шидагиа. ба ҳамин хотир апа ухарои нозанини ман, касоне ки шумо нав омадаен ва ё забони русия намедонен ва мехоҳем ки бо забони русӣ ҳарф бизанен, мехоҳем ки мағозаю аптекаю беруну мактабу садик ва дигар ҷойҳо масалан ягон ҷо биромада кор кунед, забони русия ёд гиред, марҳамат кунед, дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. ба шумо забони русия дар муддати кӯтоҳ бо нархи дастрас меомӯзонем. касе ки ай канали ман меравад духтаро, скидка карда мешавад ба ӯ. хеле фурсати хуба ай даст надиҳен духтаро. мо дар ватсап тариқи онлайн дарсомон мегзара, видеозвонок, аудиозвонок, баъдан программа қати дарс метиҳем духтаро. 3-4 курс дорем духтаро. хоҳишмандо курсҳои худшонро интихоб мекунанд ва умуман духтаро оиди забони русӣ омӯхтан пурра ба ҳамин рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. иродахон шумода ҳамаша фаҳмонда метиҳа ва скидка ҳам мекуна. успед кунед. ин хеле фурсата ай даст натиҳен тамошобини азиз. навори мо давом дорад. чӣ хеле ки гуфтам, сабзиёро карда реза карда мегирам духтаро хушрӯ карда. чӣ хел ош тайёр кардам, ҳамаша дар навор нишон дода гузаштагим тамошобини азиз. касоне ки бо мо ҳасти апа ухарои нозанин, тамошобинои гиромиқадр, ҳаматона хушомадед мегӯм ба канали худам. духтаро илтимос, вақте ки ҳамин наворро тамошо карден, якта лайк монда гузарен ва подписатсия карданам фаромӯш накунед. апа ухарои нозанин, дастгирии шумо пешравии мо мешавад духтаро. ай ҳаматон миннатдорум. рости ҳамин ютуб VPN кор намекунад. касоне ки намедонанд VPN скачат карда баъд ютуб дроен духтаро. азбаски VPN кор накардестай, рости гап камтарак ҳамин канали мо бигем сиз кор кардестай. ба ҳамин хотир тамошобино, аз шумо фақат хоҳиш мекунам ки лайк монда подписатсия кардана фаромӯш накунед. ай ҳаматон эҳтиромона миннатдорум. тамошобини азиз, навори мо давом дорад. бо мо бошед. тарзи тайёр кардани оша дар навор хушрӯ карда шумода нишон дода гузаштагим тамошобино. баъд фикру ақидаҳои худтонро дар комментария марҳамат нависен. навори моро то охир тамошо кунед духтаро. дар охир боромона распродажа кардагем, тамошо кунед. апа ухарои нозанини ман, бисёртар дар ватсапи ман хоҳиш карда мешид ки ягон борои мусулмонӣ оварда арзонтар фурӯшен, мегуфтанд яду тамошобинои мо, подписчикои постоянии мо ва ҳозир ҳам ҳастанд. ман ба ҳамин хотир худам пештар хеле ният доштам ки хеле магазини мусулмонская одежда бикушам. рости гап пеш шароит набуд, вақт набуд, кӯдакон майда буданд духтаро. ҳозир шукронаи аллоҳ хеле фурсат пайдо кардам. ин фурсат ай даст додан дар кор нестай духтаро. ҳар як лаҳзаи умри одам ғаниматай. мехоҳам ки кор кунам, пешравӣ кунам духтаро ва аз ватани азизамон як хона гирам. баъд ба мурӯи фарзандом озод рафта биём, чӣ мегӯянд, бисёр пешравӣ кунам. баъдам як орзуи дери наима ки мошин харам духтаро.
Сабзиёрам намихе реза карда гирифтем духтаро, пиёзорам реза кардем, чеснока дар барш мондум духтаро, гӯшт гирифтем, шуштем, намак кардем духтаро. Тарзи тайёр ошкуниро ҳамаи мо медонем, лекин як бор дигар дар навор нишон дода гузаштагим тамошобино. Барои омӯхтани забони русӣ ба рақамҳои экран муроҷиат кунед духтаро ва барои борҳои распродажаи мо видеоро то охирша тамошо кунед ва лайк, подписатсияро фаромӯш накунед тамошобинои азизи ман. баҳри шумо манам хеле скидкаи хушрӯ сар додум. Успед кунед бо нархи дастрас заказокотона оформид кунед. Борора камш мондагиай духтаро. То вақте ки видео дар ҳамин ютуб ҳастай, значит борои мо ҳастай духтаро. Вақте ки видеоро удалит кардам, значит борои мо тамом шудагиай духтарои азиз. тамошобини азиз, видеои мо давом дора, бо мо бошед. Чӣ хеле ки шумо дидесед, пиёза сирх кардам, баъдан анам хеле гӯштора партофтам дар дуруш. Гӯштам якҷоягӣ сирх карда, сабзӣ андохтам, баъд намак, баъд бо об андохтам. Тамошобино, ҳамаша дар навор нишон додагиам, бо мо бошед. کار دنیا آسان نیست، کسی از این حیران نیست. فردا برای ما چی خواهد شد نمیدانه. ای الله از محبت مهربانی، ای الله از صداقت شادمانی، ای الله از فلاکت در امانی، ای الله تنها ز تو خواهیم، ای الله از محبت مهربانی، ای الله از صداقت شادمانی، ای الله از فلاکت در امانی، ای الله ای الله. کسی از عشق دل کنده است، کسی زاری فرزند است، اما کسی را بر کسی کار نخواهد بود. کسی بر کس می خندد، کسی بر کس می جنگد، اما همه در اصل نسل یک تا انسانه. ای الله از محبت مهربانی، ای الله از صداقت شادمانی، ای الله از فلاکت در امانی، ای الله تنها ز تو خواهیم، از محبت مهربانی، از صداقت شادمانی، از فلاکت در امانی، الله ای الله.
بدخشانم هوای برف و بارانم بزه رود پنج و چشمه های کوهسارانم بزه از بدخشانم هوای برف و بارانم بزه رود پنج و چشمه های کوهسارانم بزه خله های پامیری من شهرتش در عالم است دختران گل رخی روشان و شغنانم بزه خله های پامیری من شهرتش در عالم است سنگ های مرمر و یاقوت و مرجانم بزه فصل گل های بهار نوروزی ختمانم خشه دشت های لاله پوش و باغ و بستانم خشه فصل گل های بهار نوروزی ختمانم خشه دشت های لاله پوش و باغ و بستانم خشه با صد و فرخار و کلاه مظهری علم و هنر از دوشنبه تا خوجان غرم بدخشانم خشه واسه و فرخار و کلاه مظهری علم و هنر از دوشنبه تا خوجان غرم بدخشانم خشه نظر سیر و تماشا شهر خوجندم بیا دیدنی عینی و زرفشانی دلبندم بیا یک نظر سیر و تماشا شهر خوجندم بیا دیدنی عینی و زرفشانی دلبندم بیا پنجکن سبز و گل رنگم بیا بر گلستانی همیشه سبز و گل رنگم بیا یک نظر سیر و تماشا شهری خوجندم بیا
گاهی شیرین زبانی میکنه ما به خاک و آب و نانی خشم ура тамошобини азиз мо распродажа сар додаем рафтем духтаро касоне ки ҳамин навори моро касоне ки навори моро тамошо доранд духтаро подписатсия кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед ай ҳаматон миннатдорум апавхорои нозанини худам духтаракои хушрӯ канали ман фақат аудитория женская духтаро ба ҳамон хотир апавхоро гуфта гап мезанам пастяни духтарои нозанини ман илтимос лайкамонен комментарияро нависен подписатсия кардана фаромӯш накунед духтаракои нозанини ман дастгирии шумо павхоҳарои азиз пешравии мо мешавад ана миёра барои подписчикои канали худам барои мухлисои худам 1000 рубли распродажа сар додум духтаро ҳамин шумо бигӯен ки дар куҷо 1000 рублдан ҳам хеле кирта меёвен агар шумо дар ягон ҷо ёфтен духтаро мамира шумо дар бесплатно отправка мекунем почта хати 1000 рубли распродажаро эълон кардем духтаро барое ки количестваш вообще кам монда кам количество монда успед кунен духтаро заказотоно оформид кунен бо мегум 1000 рубли барои шумо распродажаро сар додум духтаро успед кунен барое ки уже қариб тамом шид камш мондагия хостам ки подписчикои худма хурсанд кунам духтаро ба ҳамон хотир саросима медорем дар ватсап заказоро оформид мекунем духтаро ёра размерошон 50 60 50 52 54 56 58 60 духтаро баъд тканошон ангораҳай ангора беҳад ткани хушрӯай ғавси ҳами хеле мулоима ки хушрӯайро шушта мепӯшен духтаро осиношон ман хеле манжет кардагия хеле бандак дора капишонка ҳам дора духтаро успед кунен тамошобини азизи ман фақат барои подписчикои канали худам фақат барои духтару апаву хоҳарои меҳрубони худам 1000 рубли распродажа сар додум бо мегум дар анами чилаи зимистон дар куҷо шумо 1000 сомон хеле кирта меёвен баъд духтарои нозанини худам ҳоли баҳор нашида ҳоли тирамоҳ нашида дар анами зимистон касоне ки тайёрӣ ба баҳор мебинанд мисли ман пешакӣ распродажаро сар додум духтаро ана инорам нархошон 1100 рубл шиданд 1100 рубл оптови дами конкретни нархи худуш қати даже ба зарари худуш барои ки маёра доставкапли кардагем 1100 рубли ман хеле курткачора распродажаро сар додум иам духтаро барои подписчикои канали ман барои апавхоҳарои худам ки мара тамошо мекунанд дастгирӣ мекунанд барои ана ҳаваё ман ами жилеткои дарози беостинам 1100 рубли распродажа эълон кардам духтаро успед кунен заказотоно оформид кунен чӣ меган почтаҳо кор кардесиям духтаро ман имрӯз уже яре заказ оформид кардам азбас ки борои нав қабул кардесам и бороро распродажа мондесам барое ки кам мондан количествашон камай ба ҳамон хотир распродажа успед кунен духтаро распродажаро сар додем апа хоҳарои азиз ёрам распродажа кардем духтаро чӣ хеле ки шумо дидестен размерошон боша 48 54 56 янам хеле ҳар хел размеро мондагия ёра духтаро ҳамагӣ 1000 рубли русӣ кардем успед кунед ёрам распродажа кати рафтеса количестваш беҳад кам мондагия павхаро ба ҳамон хотир успед кунед заказотоно оформид кунед бо мегум барои подписчикои худам барои тамошобинои канали худам барои апавхоҳарои худам анам ёра распродажа кардам инаш духтаро 1000 рубл иншам 1000 рубл ана инаш 1100 рубл духтаро успед кунед заказотоно оформид кунед почта хати отправка мекунем тамошобини азиз духтаро сумкачаомонам ахиронаш мондагия распродажа эълон кардам духтаро 1000 рубли нархи анами сумкачаои фасон духтаро 1000 рубли касоне ки заказ оформид мекунанд успед кунед қати заказотон оформид карда роӣ кунам 1000 рубли духтаро 5 донаи дига сумкачамон мондагия 6 та духтаро мана ин намуди сумкачамонам в наличӣ ҳастай 6 донаи ахиронаш мондаг духтаро распродажа 1000 рубли эълон кардам сумкачорам успед кунен заказотоно оформид кунен бениҳоят сумкачакои хушрӯ качестваш люксай духтаро сумкачаомон бори турсия духтаро успед кунен заказотоно оформид кунен анам хел сумкачаои фасонмонам 1000 рубли кардагем духтаро нархи сумкачаомонам 1000 рубли духтаро успед кунен барои худтон анам хел сумкачаои хушрӯ харидорӣ кунен